Арсаи ҷаҳонӣ байрақи Тоҷикистону бардоштагӣ Нурилло Алиев шанимай, меҳмони муҳтарам, шербачаи тоҷик Нурилло Алиев. Ба хотирҷон як чақчақи ёвонӣ. Зиёда. Э, доваро! Эй, эй, крома гунаҳат биқапя кун. Эй, Ҷафар, бара читону чектону бигиреб. Довар ку, довар? Не, майна охириси довар чек шида, довар. Бародаро, анами шербачаи тоҷик, ҳамин ранг беҳтарин одамай, простой ай. Якумин шербачаи тоҷики UFC контракт кардиги анами Нуриллоҷонай. Хотири иззати ҳурмати мардуми Ёвон карда омадай, ягон чизи муҳтоҷ.